салом алейкум апа хӯрои азиз. Видеои навбатӣ дар бораи хлорофиле ки шумо бисёр савол додем, бигем ки вай дорад маззаи малина дорад. бози артикулша духтаро шумода нишон метем. Артикулша нигоҳ кунед 16186. бигем фоидаи хуби хлорофил нигоҳ кунед духтаро ки ҳами банкашаш ҳами хел калоне бидае ки фоидаи бениҳоят хуб мерасонад касоне ки анаму рудаву меъда. баъзеҳое ки шумо дар анаму меъдатон ярраҳо дорен, язваҳо дорен, запах дорен, бӯйҳои ғализ аз дохили шумо меояд, шумо ҳатман метавонед анами хлорофил дар шиками гурусна истеъмол кунед. духтаро нигоҳ кунед, ширкат ҳами хел бадои хуб мебарорад ки бовар кунед чандин проблемаҳои моро бартараф мекунад. касоне ки анаму дар рудаҳотон воспалениyaҳо ҳаст, камбудӣ дар узвҳои дохила дорен, именно желудочно-кишечный тракт анаму меъдаи шуморо аз захмҳо бигем эмин медорад, воспалениyaша бартараф мекунад, бӯйҳои ғализа аз даҳони шумо бигем ки кам мекунад. ҳатман духтарои хушро ай ширкати фабелик дастрас карда метавонед. хлорофил бигем ки ин вай аст баъде ҳаст ки нав баромадагия. ҳатман касоне ки мисол дар ширкат кор мекунед шумо метавонед ки ба анаму нархҳои скидка дастрас кунед.